ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар профсоюз қарор дорем. аз ин тараф худи профсоюз мешавад ва аз ин тараф мости автовокзалу худи автовокзал. хонаи мурзамон тамошобинони гиромӣ дар пушти пайкар ҷойгир аст. пушти мана ҳамин бино. бисёр бад гап намезанем, рафтем. дар он ҷо дӯстони азиз раҳи калон бинои пайкар аст ва худи бинои истиқоматимон мана ҳамин бино мебошад. дар дуи мошина ҷойгир аст. мана ҳамин хона трезош панҷара дорад дӯстони азиз ва дар он ҷо бозор аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 5 хонага бо масоҳати 97 метри квадратӣ дар дуи мошинаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якуму дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум, панҷум ҳуҷра, дар он ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона ва балкон. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. ин ҷо якум ҳуҷра мебошад ва ин ҷо дуюм ҳуҷра дӯстони азиз, меҳмонхона. чӣ хеле ки гуфтем, хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. чизере ки дар наҳор мебинед ҳамашон меистанд дӯстони азиз. телевизор, кондитсионер, дивано ҳамашон меистанд. дар хона отопление гузарондагӣ, батарея часпондагӣ ҳамаш 100% кор мекунад. бо барқ ва оби доимӣ ҳам умуман мушкил нест. ҳама вақт ҳам бошанд ва Wi-Fi ҳам ҳаст. ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, ин ҳам ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. чӣ хеле ки мебинед трезои хона панҷара яъне решотка доранд. хона дар дуи мошина ҷойгир аст. бениҳоят як ошонаи хуб мебошад. ва ин ҷо панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки гуфтем, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳама ҳамин мебелое ки дидем ҳамаашон меистанд дӯстони азиз. медароину зиндагӣ мекунем. ин ҷо ҳоҷатхона ва ин ҷо ҳаммом. марҳамат дӯстони азиз, ин ҷо ошхона мебошад. кухни гарнитур ҳаст, мошина ҷомашӯӣ ҳаст ва дар ин ҷо балкон мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ умуман мушкилӣ надорад. марҳамат дӯстони азиз, резои хона ҳам ин тарафа нигоҳ мекунанд, ҳам он тарафа. дар назди хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. минтақаи бениҳоят хуб мебошад дӯстони азиз. профсоюз назди мости автовокзал бениҳоят минтақаи хуб аст. ва ин ҷо балкон мебошад. марҳамат, нархи хона бошад $95,000. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хона бо шароитҳои бениҳоят хуб фурӯхта мешавад дар ошонаи хуб ва дар минтақаи беҳтарин дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.